سلام و درود подписчикои азиз, ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯем ба шабакаи молбозори Масҷод дӯстон. Навори имрӯзаи мо барои шумо навор гирифтем. Як сар қошқори гиганти элита бародарони азиз. Қошқор ба тамоми санатоша иншоалло. Касе гирад худо хоҳад барака меёвад. Манами солиқи гигантшам бошад. Якум калонош манаминай. Дути дигиш ай каме майдатаранд дӯстони азиз. Солиқо дӯсто буғузи дери ҳастанд. иншоалло касе гирад худо хоҳад барака меёвад бародарони азиз. Чунки агар ин солиқо қисир бошад, мана ин қошқор мисол қисир нигоҳ мекунад, қисир набошад нигоҳшон намекунад. ҳамин сабаб иншоалло боварӣ комил дорем худо хоҳад буғуз ҳастанд дӯстони азиз. масъалаи хӯрду хӯрок, саломатиёшон ҳама ҷиҳата иншоалло ки хуб аст, ягон камбудӣ надорад. масъалаи нарху навошон бошад дӯстони азиз. сети солиқаш 15500 сомон мегӯем. манам се солиқша қошқориш калона бошад дӯсто 11900 сомонӣ боз савдо мешад. бо дӯстони азиз ба тамоми шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон дастсафкаш аз ҳисоби ман ҳамин нархи гуфтагӣ худо хоҳад дӯсто дастсафкаро метиҳам дӯстони азиз. агар ки ҷоҳои дурдаст бошад, тарафҳои вилояти Хатлону Кӯлоб дига ҷо бошад, ҳамин нархи гуфтагим арзон намешаду дастсафка мешавад. агар душанбеи вилояти Суғ бошад, аз ин нархи гуфтагӣ ҳам арзон мешавад, ҳам дастсафка карда мешавад дӯстони азиз. марҳамат кунед, шансро аз даст надиҳед, харидорӣ намоед дӯстони азиз. комментарии хуб, лайка дӯсто фаромӯш накунед. чӣ қадаре ки комментарии хуб зиёд шавад, мо ҳамеқа дӯсто ҳавасманд шуда беҳтарин видеоролика пешниҳоди шумо мегардонем дӯстони азиз. ин буд маълумот оид ба се сар солиқи элитаи Мачинский ва як сар қошқори афғонӣ бо Мачинский гибрид буда. синни солашон бошад дӯсто солиқош дуюм сеюм барашон, қошқори калон бошад дӯсто 3-4 сол дӯсто 4-5 шудагӣ дӯсто. худо хоҳад як 2-3 сол дига хизмат мекард. худованд нигаҳбонатон бошад дӯсто. то наворҳои оянда сарбаланду хонобод бошед дӯсто. худоҳофиз.